Ассалому алайкум тамошобинони азизи YouTube канали Маъмур Азия. Имрӯз рӯзи ҷумъа қарор дорем дар ҷумъабозори Ҳоҷи Шариф, шаҳри Қурғонтеппа, Бохтар. Дар ин видео навор кардем говҳои гусаладор, ғуноҷино, буғузу писир ҳамаша навор кардем. Видеоро то охир тамошо кунед, якта якта лайка монед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канали мо обуна шавед. Баъд чӣ хеле ки худтон медонед, YouTube монетизатсияро барои Россия куштагиай, барои ҳамаи VPN қатъӣ тамошо кунем, хоҳиш мекунем ҳамаи шумо. VPN-а чӣ хел установка мекунанд ва чия чӣ хел настройка мекунанд, ҳамаша нишон додагием. Ссылкае ки дар описание ҳаст, ҳавай қатъӣ бигзарен, ҳамҷа видео партагием, ҳамаша нишон додагием. Илтимос, имкон қадар ҳам VPN қатъӣ тамошо кунед, кори мо ҳам пеш рава, кори шумо ҳам. Буқои калона, буқо барои бастан, буқачаҳо, моли майда, барра, мара ҳамаша видеои дуюмда кардагем, дута видео кардагем. Гови гусаладор пародаи Ангус 10 литр шир дорад, саҳару бега. Гусолаш мода, гуноҷин. Нархша 18 000 мега, савдо мешава, бо 16 000 бозор кадаистем. Гови пародаи Ангус. Ҳаждаҳта мега. Якумзойдай 18 000 нархиш, савдо мешава, 15 000 бозор кадаистай. 10 литр шир дорад, саҳару бега, пародаи Ангус. Рақами телефон 911 21 72 21. Адрес Хуросон, Уялияй. Харидоро боша занг мезанем. Гови гусоладор пародаи Ала, нархиш 18 000, савдо мешава, бозор 15 000 кадааст. Гусолаш буқача ая? Ғуноҷин. Гусолаш ғуноҷин ай. 14-15 литр шир дорад. Чандумзойдай? Якумзой. Дута дандон бувардагиай. Нав гов гаранти хати ҳамун рақамҳо, ҳамун рақамҳо меояд. Гови гусоладор пародаи маҳаллӣ. Якумзойд, гови ёшай. Гусолаш мода? Гусолаш мода, ғуноҷин. 11 000 нархаш, савдо мешавад. Пародаша бинед. Шириш чанд қай? 10 литр. 10 литр саҳару бега шир дорад. Бозор чанд кард? То 9,5 ҳазора бозор кардагиай. 9500. Гови гусаладор пародаи маҳаллӣ, гови ёш. Якумзойда, гусолаш буқача? Гусолаш буқача. Саҳару бега сета чочиш 4-5 литр додаиста мега, гусолаш 5 рӯза. Нархша 12 000 мега, савдо мешава. Бозор чанд кад ака? 10 000 бозор кадаиста мега. Гов гови фарбеай, нав зойдагай, оли худша гум кардагӣ нест. 5 рӯза мона. Боз зависит ай хӯрокаш. Хӯрокаша хушрӯ нигаҳ кунем, бо бисёртар медодааст. 10 000 кадаиста. Ай вайда пасттарам кардагиай бозор. На гови гусаладор пародаи маҳаллӣ. Нархша 12 000 мега. Гусолаш дуюмзоид мега. Хоб, саҳару бега 7 литр шир. Гусолаш буқачай. 12 000 боз савдо мешавад. Бозорда то 9 ҳазора кадаистам ҳозирашта. На гови гусаладор ҳамин пародои Ала, калони бад несту. Якумзой, саҳару бега 10 литр шир. Гусолаш буқача? Гусолаш буқача. Бозор чанд кад? Бозор да. 10,5 ҳазор. 10,5 ҳазор бозор кардаиста, худшон 12 гуфта истодагиай. Саҳару бега 10 та шир. Мана исиндаам полни говҳои гусаладор, ҳамаш пародои ала, 10 литр, 12 литр то 15 литра шир медодагишам ҳаст. Баъзеҳошон 8 литр будааст, баъзеҳошон 10 литр, баъзеҳошон 12 литр. Наме дуюмзоид, сеюмзоида, дуюмзоид, сеюмзоид ҳамаш. Чанд? 5 0 29 01. Харидоро боша, занг мезанед. Адрес Душанбеа, территорияи Душанбе, дигар ҷо доставка доранд. Гови гусаладор, саҳару бега 10 литр шир, бозор 10 000 кадеста, ҳозирашта додагиш нест. Гусолаш ҳамияй, гусолаш ҳамияй, модда мана. Чандумзой да, яка? Дуюмзой. Говҳои пародои ала 10 000 кадестай бозор. Гови гусаладор пародаи маҳаллӣ, гусолаш ғуноҷина, гусолаш ғуноҷина, якум шай, дуюмш? Якум гусолаш, саҳари бега 4 литр шир дора. Нархша 8000 мега, савдо мешавад. Бозор чанд кард? 7000 бозор кадаиста ҳозирашта. Гови ёш. Гови гусаладор якумзоид, гусолаш нарай, мода гусолаш буқача, 4-5 литр шир саҳару бега. Нархша 8000 гуфтена, ҳашта, 8,5 ҳазор нархаш, савдо мешава. 7300 сум бозор кадаиста ҳозирашта. 7300 додагиш нест, 7300 да. Гова хишра тамошо кунед, говҳои маҳаллии ёш. Говҳои ёша амирӯз бисёр папал шид, бисёр гирифта истем. Тамошо кунед, на савдо шидааст. Ғуноҷини швед, мана ғуноҷини қисирай, 6,5 ҳазор да додум мега. Мана нархи аниқ 6,5 ҳазор да додааст. Ошава, худо баракаша бития. На ғуноҷин 3500 нархаш, савдо мешавад. 2500 када истай бозор ҳозираштан. Ғуноҷин барои мол кардан. Ғуноҷин, ғуноҷини калон, пародашам хубай, барои мол кардан. Ғуноҷини қисир 6000 мега, бо савдо дорад, муомила мешавад. 49, 48 то 5000-а бозор када иста, ҳозирашта додагиш нест. Мана буқачара бинед, гусолача 3,5 ҳазор мега буқачай. Бозор чанд кад, ака? Накадам. Бозор ҳозирашта ҳечи кардагӣ нест. Буқачай хушрӯай, мана ёшайнеки. Дута буқача, буқачаҳои гизалай, ҳарду 6000, 3000-ӣ, савдо мешаванд. Бо 5,5 ҳазор ҳардуша карда иста бозор, як ҷоя ҳардуша. На ғуноҷинча, ғуноҷин барои мол кардан 26 600 мега, савдо мешавад. Бозор 22, 23, 21 када иста, ҳозирашта додагиш нест. На дута буқача гусолаҳай. 2400 мега савдо мешавад. Не сияҳаш ай 2000 поёнам савдо дора, ӯ дигариш не. 2400 савдо мешавад. Ҳардаш буқача.